Ассалому алайкум, бародарои азиз, ҳама каса созои хубен, саломатитон пешаи ҳама хубай. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон боша ва аҳлу оилатона. Ва ҳаматон хоҳиш мекунам, бародарои ҷон, якдонаги лайка биҷиқен, ҳатман комментария як гала бинависен барои комментария бисёр бародарои ҷон чӣ мекунанд? Мисол да видео топда меғалта ва якдонаги лайка биҷиқен, ҳатман подписаться кунед дар канал, илтимос. Ва бародарои ҷон, чӣ хеле ки мебинед, хушхабар, ки курс 1000 рубл 143 сомон шудагия дар ҳама банкҳои Тоҷикистон. Дар як хелиш 1000 рубл 143,50 дирам. Спитаменбонк, Казкоммербонк, Коммерсбонк, Орионбонк, Эсхата ва Бонки Миллии Тоҷикистон, Алифбонк ва аввалин бонки молиявии худ. Бародарои ҷон, дар ҳамаш курс 143 сомон шудагия, дар як хелаш 143 сомону 50 дирам.